Салом ба кулли бинандагони шабакаи Next One. Ман Нигина ҳастам, овозхони тоҷик. Наврӯзи ҳамаи шумо муборак бошад. Дар Наврӯз бо ҳамем. Салом, Садриддин ҳастам, хонандаи тоҷик. Наврӯзи аҷамро барои ҳамаи форсизабонҳои дунё табрик мегӯям ва умедворам ҳар куҷои дунё бошед, саломату сабзу хуррам бошед ва барномаҳои наврӯзии моро аз Next One тамошо кунед ва ҳамеша бо Next One бошед. Hi, my name is Mehrnigor Rustam. I'm Tajik singer. Happy Nowruz Day. Wish you all the best and you're watching Next One. Салом ба шумо, бинандагони шабакаи Next One. Ман Валиҷон Азизов, овозхони тоҷик ҳастам. Ҳамаи шуморо бо фарорасии Наврӯзи оламафрӯз табрик мегӯм. Next One барои ҳама. Салом ба ҳама форсзабонони дунё. Ман Баҳром Ғафурӣ ҳастам, ҳунарманди радио ва телевизиони Тоҷикистон. Иншоалло ки дар Наврӯз бо ҳам ҳастем дар телевизиони Next One. Next One for everyone. Салом, ман Ҷонибеки Мурод, хонандаи попи тоҷик ҳастам. Ҳамаи шумоёнро бо иди Наврӯзи омода истода табрик мегӯям. Интизори мо дар Наврӯз боше. Next One for everyone. Good luck. Салом алейкум, ман Шаҳроми Абубакр ҳастам, сарояндаи тоҷик. Тамоми форсзабонҳо, тамоми ҳамватанонро бо фарорасии иди Наврӯз табрик мекунам. Имсол бо барномаҳои наврӯзӣ дар телевизиони Next One бо мо.